ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷе. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаш мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон реклама чӣ намуд барои фурӯхтан дошта бошед, марҳамат сурат маълумотша дар WhatsApp имо рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда эълонда мегузорем. дар имзо аста квартираҳои фурӯшӣ тариқи кредит якхонага, духонага, сехонага ҳам ремонтдорш аст, ҳам беремонтш аст. ва ҳастай хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор ва аз Қурған ва аз тарафҳои дигар ноҳияҳам ҳастай. ва боз инчунин квартира аз шаҳри Бухтарам ҳастай. ва хонаҳои фурӯшӣ аз Москва ва замини фурӯшӣ аз Московский област. خب کورس امروزه باشد برادر 1000 روبل برابر است به 176 سومونی. ما باشد نوار سر میکنیم تا آخرش تماشا کنیم. یکم کوارتیر فروشی امروزه است دوستان که کوارتیر فروشی از شهر دوشنبه طریق کردیت یک ساله. کوارتیر قرار دارد در شهر دوشنبه، رایون فیداسی، محله گراوزاود، پیش مکتب، پلیکلینیکا، بزرگچه و بزرگ کوروان. دو استانوفکا از بزرگ کوروان پایان است. جایی بهترین سری راه دارد. خب چند نمود خونگا است بعد یک خونگا، دو خونگا، سه خونگا و تایورشا هم коробкаша доранд. квартираи навбатии мо як хонага дар шашум мошина 37 квадрат обсоичак занонда метиҳам. хоб хона коробка дар дерезаҳои главни дорад ва монтаж шкатур иёша аз ҳисоби фирма қади перагардкаш када метиҳанд. дигар аббои ранг боша худатон ба дили худатон када мегирем. нархаш 150 000 аст. як сола кредит мешавад, 50% пешакӣ ва ҳамин хел хона бо ду хонага доранд. дар якум ошуна ва дуюм ошуна боз дар чорум, панҷум, шашум доранд ва ёшам тариқи кредит як сола мешавад. боз аз дигар дом доранд ки ҳамин хели квартира тайёршам ҳастай. бо аз дигар дом ҳамин территория ҳастай. як хонага, ду хонага тайёршам доранд ки ваяшам тариқи кредит ва наличи ҳастай. ин ҳамин рақамода шумо занг мезанед, ҳамаи маълумотша фаҳмода метиҳам. дӯстони азиз, боз як чигана фаромӯш нашавад ки ин доме ки наваста тариқи кредит як сола муддати 9 моҳа тайёр мешавад. дар пешош детский площадка, парковка, дута подъезд, балкон, обшиб ҳама чӣ дорад. спортзал, мактаб, бозори корвон, масҷид ҳамаш дар наздикиш. дом бо ғӯшти пухта, домои сифати баланд катӣ, ҳамаш гарантш катӣ. канализатсияи шаҳрӣ ва перегородка, монтаж, шкатур аз ҳисоби фирма када метиҳам. ва главни тариқи кредит як сола кадоми кати сум кати мегирад арзонтар метиҳанд. дута рақам аст ки ҳар ду рақамошон кор мекунад. ҳар ду рақамошонда WhatsApp пайваст дорад. бисёри баъд такрор мекунад. хоҳен квартира тайёр доранд, хоҳен ҳамин хел коробка. марҳамат, дигар маълумот шагиред, ҳамаш кредит бо шумо. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон ки сирошна фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Бухтар. дар комментар гуфтага аст ҳофизи шерӯзӣ, ҷамоати Менатобод. ҷои беҳтарин дай ҳамин саршавии хонаҳо, яъне ки саршавии қишлоқ даст. ҷои беҳтарин дай ҳама чизи лозимӣ дар наздикиш. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёр. 2 дар хона дар поён, 2 дар хона дар бароб. агар болоша ход дуюм ошунаша, яъне ки се хонагам кадам мешавад ки ҷош кушуда аст. 2 калидор, 4 дар хона, обсвет, дарахтони мевадиҳанда дорад. хона яъне ки секунҷаш дага хел заминиш секунҷа, гирдош маҳкам аст, обсвет ҳастай ва дарахтони мевадиҳанда об ба пеши хона, ба пеши ҳавлӣ оби менӯшиданӣ мегузорад. ҳуҷҷатҳои хона 100% хонаҳо ремонт кардага ҳастай. боз оғул ошхона баниямаш аделни ҳастай. обшиб хона бе тариф, ҷои беҳтарин дай сари роҳ дай саршавӣ ҳамин даромадани ҳамин хонаҳо даст. бадонед ки саршавӣ кӯча лаби роҳ да. дастрошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомонӣ. бо кадоме ки мегирад арзона мешавад. беҳтарин ҷода, беҳтарин одами шахс аст ки қайтон муомилаи хуб мекунад. як ака беҳтарин инсон аст ки просто мегад пул дар кошта хонара фурӯш намондиам. якум рақамошон аст тисели пасистани кор мекунад ва дуюм рақамошон аст номури расия инашам кор мекунад. дар ин рақамошон WhatsApp пайваст доранд. дӯстони азиз, агар ягон маълумотша шумо ки нафаҳмида бошад, шумо занг занем, ба шумо фаҳмода метиҳам. хона расходи бисёр кардага аст. арзанда хонаи ду ошуна, заминшам кушуда аст, хона секунҷа, обшиб замини обӣ, дарахтон ҳамаш қоидави лаби роҳ да ҳамаш маҳкам. марҳамат, шумо як бор шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд, бо нархша муомила мекунанд.
мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон ки аз территорияи Душанбе дар ноҳияи Рӯдаки Ленинский район фабрикаи Ленинград яъне ки Истиқлол 14 ноҳияи Рӯдаки фабрикаи Ленинград Истиқлол 14 хонае ки замонави бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ҳамагӣ 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 дар хона кардагӣ тайёр аст ки дӯстони азиз об свет пастия дута ҳаммом дута кухни якта ҳоҷатхона як калидор ҳамаш ҳастай гирди хона поли худ маҳка даруни хонаҳо ремонт дорад рӯи ҳавлиш симон битон кардагӣ аст ва обсветчам палестияни дорад хона лаби роҳ дастай ҳама чизои лозими мағоза мактаб ҳама чи дар наздикиш обшим хона яъне бетариф ҷои хуб дастай ва ҳамаи шароитош муҳайё астай ина навори видеоша бинед ки чӣ хел хонаҳо ремонт кардагӣ аст ҳамаша сиёмкаш кардагӣ аст бадро ки бо темболи 5 дар хона дута ҳаммом ҳамаш дута кухни ҳамаш ҳастай хоб дастфирошро мегӯяд мефурӯшад бо нархи $37,000 бо кадоме ки мегирад арзонтар ва муомилаи хубам дорад дӯстони азиз якумгина рақамош аст рақамои Тоҷикистон аст ки рақамо кор намекунад WhatsApp пайваст дорад ва дуюмгина рақамош аст ки 95 плюс 95 ин рақамошон кор мекунад не ки дар рақамошам WhatsApp ам пайваст дорад ин рақамои Тоҷикистон нест хай кадомтон агар занг затонем дар ҳамин рақамои намин плюс 95 кати ин ҳамин номер правилна ин ҳамин хел набирад кине занг занем агар ки шумо занг занато дар ҳамин WhatsApp шон нависед ҳад номеро WhatsApp дорад не ки намин номерои якумаш 91 кор намекунад не ки WhatsApp пайваст дорад ҳад рақамо обшуни WhatsApp не дуюми рақамошон кор мекунад хоб $37,000 аст муомила дод марама тамос гирем мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дар деҳаи ҷавонон гуфтагӣ аст соҳибош ноҳияи Файзобод деҳаи ҷавонон ҳамагӣ 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ бадрон ки об ва свет дорад бания дар дурнаш дута мегад падвал ҳуҷҷатҳои хона 100%. Хай хонаи навсохт аст хона коробкаи бадроне ки сохтмонош нопурра дар треза ва шкатур баъзе корош мондагӣ аст инаша худатон мекунед галаони 7 сотиқ замин 4 дар хона обсет бания дар дурнаш дута падвал ҳуҷҷатҳои хона мега 100% дар номтон када метиям дастфирошро мегӯяд мефурӯшед бо нархи $130,000 сомонӣ бо кадоме ки мегирад арзонтар ва муомилаи хубам мекунанд якум рақамошон аст Тисел кор мекунад баъдо рақамои Тисел Тоҷикистон ва дуюм рақамошон номери Россия аст ки нашам кор мекунад ва дар ин рақамошонам имо WhatsApp ҳардуш пайваст дорад ба кадоми шумо ки аз ноҳияи Файзобод деҳаи ҷавонон хона ки лозим бошад марама тамос гирифта бештар маълумот гирем муомила ва савдош дар назди хона 130 мега арзон мешавад дӯстони азиз шумо дам агар чунин хонаҳои фурӯшӣ квартира замин мошин ягон техника ягон маҳсулот ягон велик телефон гов мол чӣ намуди реклама ки бошад мо дарои кунем мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем агар шумо хонахар заминхар квартирахар ки бошед дар комментария нависед пешкаштон мекунем мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ квартираи арзон бадрон ки квартираи тайёр аз шаҳри Душанбе пойтахт дар райони Фирдавсӣ дар Корвон гуфтагӣ аст бадрон даҳум дарвозаи Корвон дар ки доми нав аст озода ва тозаҳак як хонага квартира аст ки дар шашум ошӯна қарор дорад 27 квадрати метр бо обсвет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона бания ремонтҳои замонавӣ дом 6 ошхона аст дар шашумаш қарор дорад 27 квадрат бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ бадрон хоб дута паддез дорад дӯстони азиз бо баъзе ашёш яъне фурӯхта мешавад яъне мебел пебелам хеле баъзе чизошам метиҳем мега инаша бо тариқи телефон шумода фаҳмонда метиҳанд нархи квартира бениҳоят арзон аст ки 150,000 сомонӣ срочно мегӯяд просто хонаи заминӣ мехарам мега ба ҳам хотир фурӯшта мудиям агар шумо хонаи заминӣ аз Душанбе аз наздикҳои Коровон дошта бошед ба хонаи заминӣ алиш мешавад бениҳоят вариантҳои хуб кадоме ки аз Душанбе аз территорияи Душанбе ҳамин Корвон хонаи заминӣ дошта бошад вариантҳои худтона пешниҳод кунед алиш мекунам бо дигараша маслиҳат мекунам кадоми сумкати мегирад 150,000 боз муомила камтар дорад
خب این همین رقم هاست نمره وابیلون کار میکند و در این رقم هاشون هم واتساپ پیوست دارن. از همه خوبش در رقم هاشون زنگ زنید که در واتساپشون تماس گیرید. دوستان عزیز خونه جای بهترین در پیش بازار کاروان خیلی مکتب محصول همه چیزایی لازمی در نزدیکیش با بسیار اشیاء یعنی که میتونن مرامت نه واریانت های بنیاد خوب دیگه معلومات شگری هم علیشی به خونه زمینی سروشنا زنگ زنید. مگذاریم با ششم زمینی فروشی. زمینی فروشی از سایبادرون از تریتوریای روسیه از مسکو. زمینی فروشی در مسکو در ادیمپه ستارنیکووا گفتگی است رومنسک رایون ای مسکو میگه 45 کیلومتر دور است تو همین زمینه، یعنی پود مسکوی از همین سنتر تو همین زمینه 45 کیلومتر بدرون. مسکو ادیمپه ستارنیکووا رومنسک رایون 8 сотиқ замини ҳамвор дора бадорон ки замини обӣ гирдаш полни худ маҳкам ва симшам уже овардаги аст. фақат свеч агар хоҳен хона када мегзаронен газ дар наздикш аст метавонед ки газро нагзаронен ва дарахтони мевадиҳанда уже ина шинондаги аст чӣ хеле ки дар раси хай дарахтони олуча себам хе дорад шинондаги аст. хоб мағозаҳо мактаб мега дар наздикиш ва ҳуҷҷатош мега 100% ая бародари тоҷики худамон аст бадорон ки мефурӯшаша хай кадоме ки мегирад ина рақамошо навистага аст. нархашо мега 750 000 рубл бо кадоме ки мегирад арзонтара мешавад. агар ягон вариантҳои хуб дошта боша мега вариантҳои худтона пешниҳод кунед хай кадомеша худашон интихоб кунанд. ин ҳамин рақамошон аст билайн ватсап пайваст дорад ва дуюм рақамошон номери расмӣ аст ки инаш позитсияни кор мекунад ки ватсап пайваст надорад. рақамҳои билайн тоҷикистон аст ки ватсапи холи пайваст дорад рақамош кор намекунад инаш рақамҳои расмия прамо метавонед ки қатъи худашон гап занед. 750 000 рубл бо арзон ва муомилаи хуб дорад. марама дига маълумоти пураша аз ҳамин худашон гиред. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. ҳафтум квартираи фурӯшӣ аст бадурон аз территорияи шаҳри бухтар дар шаҳри қурғонтепа дар пеши мактаби 9 гуфтага аст кӯчаи кайҳоновардон хонаи 16. як хонага квартира аст дӯстон ки дар сеюм ошуна қарор дорад 35 квадрати метр. домои панелни советска бадурон ки лаби роҳ дае. хоб хай ремонти хона средня бадурон пеши мактаби 9 хай дига чизои лозимӣ дар наздикиш хона хай чӣ хел гӯём средня хони як ремонт мекунед ки нархаш бениҳоят арзон ае. дастроша мегӯяд пул дар кӯра мефурӯшад бо нархи 167 000 сомонӣ ки бо кадоме ки мегирад арзон ва муомилаи хубам дорад. хоб ин ҳамин рақамошон аст мегафон кор мекунад ба кадоми шумо ки лозим аст маромат тамос гирифта бештар маълумотша аз соҳибашон пурсед. дар комментария бисёр хоҳиш карда будем ки аз шаҳри бухтар квартираи арзон монем ин ҳам квартираи арзон яъне ки пешкаш шид. маромат занг занед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи шоҳмансур тарафи 9 километр кӯчаи айнӣ гуфтага аст соҳибаш. духонага квартира аст ки дар 8 ошина қарор дорад 50 квадрати метр. об свет ҳаст ҳоҷатхона ошхона баня ремонтҳои хубам яъне ки ремонтҳошам беҳтарин аст обшим термис ҳама чӣ дорад. духонага кадага бадроне ки духонага. хоб дастрош намегад мефурӯшад бо нархи 270 000 сомонӣ бо кадоме ки мегирад арзонтара мешавад. шаҳри душанбе ноҳияи шоҳмансур 9 километр кӯчаи айнӣ. хоб ин ҳамин рақамошон аст кор мекунад ба кадоми шумо ки ҳамин квартира аз ҳамин территория лозим ки бошад маромат занг занем бо арзона мешавад. дӯстони азиз чӣ намуд рекламаи хона замин мошин чизе ки дошта бошед дар ватсап мо рекунем мо дар видеои оянда фурӯш дар рекламада мегузорем. дар имзо наварам ка хонаҳои фурӯшӣ буд то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.